алейкум дӯстони азиз, якам як видеои бародарона карданиям. Баъд силкара бинӣ як соз бес то охира бугум. Ҳами бародарому ду нафар, яъне ки бародарои қадрдонму акаи Исмоили Тоҷик ва Рамазон Холиқов. Шумо ду нафаре ҳастед бародарои азизи ман ки алҳамдулиллоҳ шуморо ҳамчун як хизматгори дин, бародарои хизматкардаи муҳоҷиро яъне дар Москва медонам. Хуб, шуморо ба хотири Аллоҳ дӯст медорем. ҳамун раҳмати бибим я вақт як чиз мегуфт ки ҳам байни занашу надаро барои ё мешан занашу то меша кали шумру ана баъди ҳамун занашу оз пайдо шуда блогеро байни бева бо меша дӯстӣ шумо ҳамун хейтиро мегем ки баъзе подписчикои аз ҳар ду тараф душмон мекунӣ бо шумо мешӯи шумру бо мегем айрӯи мо ҳақорат ки накунем. хубаш ҳақорат накунем. ана ки Исмоили бародари моро қар карда каналша да фурӯш монда. Дар поён силкаш мондагия бидуре кадми 70000 подписчик дора. Кадми канал хари, канали ютуби бақувват хел мощный. Бидуре канали Исмоили Тоҷика бухаре силкаш дар поён рақамош дар рӯи экран занг бизанед дӯстон, каналаша харидорӣ кинед. Хуб, Исмоилу Рамазону чӣ гуфтанем? Шерои нарам бародарои худмонан иншааллоҳ ҳаракат кунем ки как никагда бояд тоҷику ҳамхелия сарҷамъ бошем.